Ассалому алейкум бародаро, подписчикои канали Топ Мошино ҳама каса созани хубен зинда сарбаланд бошен бародаро. Бародаро мисли вақта дар мошинбозор қардаи меҳнатҳои моро илтимос қадр дорем ки лайкҳо дастгирро фаромӯш накунед. Чанд лайкҳотон зиёд мешавам қастаратса мекунем мошинои нархҳои дастрас ва арзон арзанда монем бародаро. Хулас бародаро кадомида чӣ намуди мошин мақбул обязательно дар комментария бинависем. Ана насиб боша бозори оянда омада ба навор мегирем. Чанд қад дастгириё зиёд мешавам қастаратса мекунем навори хуб ва нархҳои арзон арзанда партоем. Ҳаматонда гуфти гапҳо омад бародаро тамошо кунед. Хулас зинда ва сарбаланд бошен. Марамат бародаро бачаҳо хечбек хоҳиш кардан хечбеки автомат. Солиш чанд яка 97 97 сол хай танаш краска талаб шиша дискачои рамашка бародаро. Мардум бисёр автомат бекои на маҳрамат автомат варианти автомат. Ё шаб багажу тои ку маҳрамат ацекои қафош неки нозада буде. Оғи гарантия ҳуи ку ма бинам оғи чӣ хеле гарантия метити даи мошине дахидат гарантия нестай. Ҳуи ку чашкот варид нест ус шои ку бо. Я шумо айдастаем мошин фурӯшои машиникура дига мо ҳам тарсон шидаги. Чашкои парам хай варид нест кам коррозия дура. Марамат ҳолати тараф салон тигр салон бардаро боло чихол кашдаги потолок шам тоза. Марамат ҳолати тараф коробкаш боша гуфтем автомат бардаро люки электрони дошта. Бё морда шои кака. Марамат як ҳолати мотор шамне марамат ҳолати фартуки пеш. Фукшно зада чашко варид нест абездор 97 тоза. Наш боша бардаро чанд сумш мометаго 35000 мега ака охиша бин хай пеш калоп сузане як савдо мекна рақамо табгу ака 802 4 28 марамат рақамо зер навда занг зен алоқа дабруин. Марамат бардаро Opel Ashka мотори ана Ashka хечбек бисёр мардум хоҳиш мекунад тоза тайёр шаёфтагимтон бо нархи арзанда дастрас. Хулас моторшан қаврға мотора мотори иминоем қаврғара гарен мекунад 2006 ё 7 2000 ана 4 сол бардаро марамат ҳолати тараф тана шак краска талаб нест. Боз мардум бисёр ана хоҳиш мекунад мотори қаврға бисёртар шай на марҳамат. Фақат шумо лайкҳоро бизанед дар қафо рӯшнои салонш гарен тоза потолокшан бад нест. Ду дар пеш электра ду тарафа мултирул коробкаш боша механик. Оз як ҳолат мотор шам не биё капочак шоне ки мошин дистивитил надарам берун тоза дай бардаро. Марам оз як ҳолат мотор шам бинем. Абиё мотор дидем бардаро моторои як гашти қаврғагӣ ҳолати фартуки пеш нозада чашко тоза. Хулас нарх боша бардаро 59000 сомон боз муомила меша рақамо табуга ака 5 та 5 65 52 марам рақамо зер навда занг зен алоқа дабруин. Марамат бардаро боз як Opel дути бечкача бардаро солш 1999 ака солш 1999 сол ҳуҷҷат дутили шанқа ака утил дора ҳуҷҷатош то декабра 31 декабра бахша каҷон бигзаре. Марамат як ҳолати тараф шаб марамат як ҳолати тараф шамидем бардаро марамат ҳолати тараф бё шои кака марамат ҳолати як пишивко бардаро скамейкачош хушруб данеки бардаро инҷо шояд таълиш мекунед хушруб мешавад бардаро марамат ҳолати як коробка механик бё капочои кака марамат як ҳолати мотор шамидем бардаро ҳай мошин боли мени кор дора фаракошаи сустунаша мекунед. Абиё мотор як 16 чашкои пеш варид нест марамат ҳолати фартуки пешам нозада авес чоша бинем мошина тунин кадагиам бардаро 37000 сомон боз муомила мешава бардаро рақамо табуга ака 97 59 06 46 марамат рақамо зер навда занг зен алоқа дабруин бардаро. И бози честни ҳастай нестан дидилан чипта бихарем нахарем ҳайронанд. Шери нар худа чипта дори надори биё рӯзи бозӣ дар номи садқа ягон ҷот кам намешад дар бозии ма иштирок честнигии бозиро тамошо кӯ ту фақат роҳат кунахе роҳат. кинои мерседес сечкачаи бихаги сар шид мардум бихезенови
шербача дига ту чира жда дори ба ҳамин хотир чека парту рақамҳои ватсап мо бениҳоят осона 556 320 салом роҳи ки чека парту ту уже автоматӣ иштирокчии бозӣ моша уже бародаро қариб 30% чиптҳои мо старта напардофта фурӯхтагием мумкин рӯзои наздик бародаро финал шапартом миқдори чиптҳо бениҳоят слишком кам 2999 дона ҳичя ин состави ки ма бародаро мондагим бародаро одамо 5-6 ҳазор количество қати мегзавна бародаро 2999 дона ҳичияй чӣ хеле ки бародаро ваъдатон додавдум дар ваъдам истодум мошина чӣ хеле ки бурдум дар шоҳҷоизара хонааш дастпордум кадоме нами шоҳҷоизаи мара мезана бародар ош шаваша рӯзи мошинспорӣ фораш хонаш мебарам фораш лӯбои ҷо полни баг лиқш мекунам мебарам дар дари хонаш мемонам шеринар ту чипта дорӣ надорӣ биё бозира айпеш тамошо кун честнигира бозира би кайфота ту фақат биги тамом чӣ хеле ки бардаро медонем ман ҳар як старти бозии бурдноки худам дар кинои навам дар бардаро якта мошинчаҳои маладёжни барои сағираҳои хундарҷӯшанд ку немхали состав мемонам барои шумо ба 45 сомон представид ки соҳиби чӣ хели мошинчаҳо мешавад мошино пачкан немхали миёй зинда айма қабул мекунӣ бардаро бисёри мардум хоҳиш мекунад ки метонем ба ҷои ҳамин мошино пулшона талаб кунем бале бардаро ин мошиное ки ман составе ки ба дастҳои худам тайёр кардагим бардаро клиентҳои худша дора не ки ман боварии комил дорум бардарои ҷон ки 100% ин мошина кадоме бурд куна нияти фурӯш умуман намекуна бисёри мардум акаҷонон неста ягон аксия паксия мардум уже омӯхта шудан ба аксияу айфончинӣ бардаро рӯзи 11 ё 12 числа бардаро кадоме 10 дона чипта харидорӣ мекунад бардаро 10 донага чипташ болои и приз дора ҳамин шоҳҷоизаи мара зади полни баг заправка то дари хона тамибарам болош да як айфон 16 Pro Max миёй айма қабул мекунӣ чит мефурад дига наркала бисёри мардум мегӯянд ки бозии машиникия итарияй утарияй не шерина худат чипта дорӣ надорӣ биё рӯзи эфир як чиптара мегирам фарқ надора ҳазору чандай ва ягай дай ҳамун чиптара худат капсула мекунӣ дар дрилататрон мепартоӣ ҳамун партофтагии худта худат агар ёфта тонисти шербача ошид шава худам шахсан ҳамхалията пачкаша мехарам метам бозӣ честни буд мемона и дальши мерава бисёри мардум эфири бозии кӯҳнара уже тамошо карданд честнигии бозии мода даст поча бардоштанд ба ҳамин хотир дар номи садқа чека парто уже миқдори чиптҳо камуш мондааст паҳ ана кинои тоб мошино кинои сечкачаи биқаги саршид шеринар ба ҳамин хотир чека парто бардаро бисёри мардум ҳамин чӣ хеле ки дар канали тоб мошино ака рӯзои шанбе якшанбе рафти сечкача сиёнка ки ҳамун сечкае мехостагии тира ман ина дар бозии худам мондум миқдори чиптҳо гарени кам шамси бурд зиёд ош шавата ош ассалому алайкум бардаро подписчикои ютуб канали тоб мошино ман ҳазор раҳматон мегӯям барои дастгирии беҳтарин доки ба дастгирии шумо уже миқдори ҳам чиптҳо старта намонда ҳам камуш монда барои бозии кӯҳнара диден чӣ хел гузарондум ашфишениёи мардум давлениё чӣ хел баланд шид дар честнигии бозӣ мардум уже кайфошона гирифт ба ҳамин хотир худат шеринар чипта дорӣ надорӣ биё рӯзи бозӣ дар душанбе дар ватанмон мешава бардар чипта дорӣ надорӣ биё иштирок сари як пиёла чой мешинем ҳамсӯҳбат мешем бо худат айпеш мабидӣ марам айпеш хитам мебинам хушрӯ шинос мешем дар ин кинои мо сета мошинчаҳои биқаги мондагием ки ин ҳамаш барои шумо сечкачаи абиони комплектатсияи элеганс фулшай бадо задни шторка 4 дар электро мошинчатон идеални состояние дар хели мезаниша шербачаку умуман расшоти фурӯш намегирӣ расшотота мегирӣ ки ман бояд ира ба камиш 5 сол ҳайш кунам акҳои шеру мардуми ютуб мошинчора полни дырн берун салоношона дырн берун тамошо мекунем комилҷон рафтем дырн берун гап хабар мекунем
Deyim şojoyza iman ay xeçibek çameşa ama xeçibek çi dora çor çaşkay qoq dora şerinar çaşkoş paçka salon salafan peç نمیخلی میای در این بلوگ ایدا سیما قبول میکنی با همین خاطر استبس نمیکنی چک تمه پارتا اشتراکچی بازی ما میشه رقمای واتساپ ما بنیاید اصلا باردارو 556 320 این 320 هم گودا کبوگو داداش بی چی بمون ازیادش میکنه نخواد شما ازیاد کردن نتونه با همین خاطر در نام صدقه چک اپارتو اشتراکچی بازی ماشه ماشینچه را برام در در خونت بونو رفتیم کامیل جان خیچی بکچه را یا نشانته مردم подписчикای ما بینه یک گفتی گپا راحت کنانوگی این دیسکاچوی رازمری 15 شپلاقتی بالونای ناو ناو شهر نشانته در نام صدقه کوزو فتازگیش نشانته در نام صدقه رفتیم دو در یک کش تو میدونی چی کار میکنی فقط درم برین این ماشین نشانته بسای اوج مردم خودش ممکن که در یک روز بازی را استاپ کنن این اولده چای که من موندگیم سمرتی بدای فوق قفاش نزده کوزوف تازه دیسکاچای 4 رازمری 16 تورسکی دیسکوی رازمری 16 تورس با کمیش باردارو میدونه که 5000 سومونه تانیروفکا داره همه چی داره سیستم موزیکاش خودش 11000 سومانی او داشیدگی باردارو پولی درون برون نشان شده که مردم بینه خیلی زندگیش گفتی گپا علی شوا این ساستافی که ما ماشینای موندگیم میای خیلی کشول پشول نیست شربچه میای اوستو پادیومنیک جستیانچیک مالیارچیک تا میاری ماشینای ما را قبول میکنی میبروی میرای شرینار نگفتاد نمانو که این ماشینایی که ما موندگیم خریداراش نخیلی پولاکاشون درزای دستشون دا تایوران فوراد میفروشیش نمیفروشیش این شربچه پلانی خطای خلاص کلینتوی خط شدورا نکی ما ده همی گپم جواب میگم باردارو 100% باوری کامل دارم که تو ایورا نمیفروشی برای که ماشینچو گرنی سستینی زورده موتور کاروبکا کوزوف بقگیان خطون میدونه که من ماشینه خیلی بوتر موتر نمیمونم با همین خاطر چک اپارتو اشتراکچی بازی موشه شانسی برد گرنی بسیاره باردارو ماشینایی که سستاف موندگیم خطون میدونه دای بزرگ کمچینه خدم دونه چیندگیم برای شما را موندگیم که یک پاتویس که ما بزنه زندگی شما نمیگیم 360 گرادوس بگرده زاتو یا زینه دو زینه زندگیش بلند میشه با 45 سومون شیربچه این سستاف یگان کس نمونده نمیمونه که 2999 دونه که مرامت باردارو تویوتا اوینسیز وریانتی اونورسال لاباوی بلیک تانیروفکا حجات اوتیل همه چی داره وریانتی автомат چای варианти автоматш медонем бардоро камай бардо амива телфар сборка европа
Машина ка تعریف کرد که به نهایت توزیع گرینی زورای خیلی با بیان استادتون قطعی بیننده که ماشین قد قامتش بد نیست زور бампери қафо марамат ҳолати тарафаш бампери қафош задни вид камера марамат ҳолати салонш як салон шабдем дар қафо электропакет кожни салон неки комплектация ай ҳама зуру шуда бардаро машинча сахт тоза мега хулас 4 дар электроблокировка дар и рули лексира задагиан де тарафа мултирул коробкаш автомат климат контрол монитори андроид неки зур да бардо скаменко лифт гап хавар бё капо чойко объем мотор 2 یا 2.4 2.4 D4 дизель ай чи ака бензиниш ҳам марамат ҳолати фартукипеш пешам лозада машина ака мега тоза нарх боша 85000 сомон боз муомила меша рақамо чанд ай 903 00 7501 марама рақамо зер намудай занг зани алоқа кунед марамат бардаро боз як мошинчаи навбатӣ хундай Санта-Фе солш чанд ай 2018 мошин вагоне гаштагӣ вагони будай 2018 бардаро марамат як гид 14 хулас документҳо солона будай сборкаи Америка ҳамаш солона будай ҳуҷҷат утилизатсия ҳама чӣ кардагӣ тайёр и туқсон нестай туқсонои навай Санта-Фе гуфта саросима шиде марамат дар рои қафо электропакет марамат салон лата салон паталокш тоза тоқсонои навай ма бугум ай гаштана ҳуш надон тайма да бо чи буде 4 дар электроблокировка дар регировка ба коди тарафа мутиб неки салону чаш гари нав коробка автомат бардаро климат контрол режим вождени скаменко тараф лифт объем мотор 2 ё 2.4 объем мотор D GDI бардаро марамат ҳолати фартуки пеш нозада хулас нарх боша бардаро 158000 сомон боз муомила мешава рақамо табугака сета 1 44 96 02 марама рақамо зер намудай занг занен алоқа кунед